ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикои канали Хона ТЖ. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 18 октябр якчанд хонаҳои фурӯшӣ ва якчанд заминҳои фурӯшӣ ба як мошинигара пешкаш мекунем ки бовар дорам ба ҳар яке шумо маъқул мешавад. ҳаматон хоҳиш тиллоӣ мекунам навора то охиша тамошо кунед. ҳамин як дуна лайки бепула дареғ надорам, лайки бепула бизанед, кадоме ки мемони подписака дил хоната дил хомич квартирата ҳатман дар комментария бинавис. боқи сарбаланду хонаводашон дастгира фаромӯш накунед. хуб дӯстон азиз, навори мо идома дорад. хонаи аввалини мо бародарои замине ки пешниҳоди шумо мекунем, як комната 6 сотиқ замин қарор дорад 13 микрорайони шаҳри душанбеда. нақша 120,000 сомон мега. марҳама номери соҳибаш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби хона қай када хай хона чӣ хел мебинед. як хонача сохтага семблоқати заминша мега точкаи хуба мега, лави радаж, об свет ҳамаш пастаянка, кришаш нопӯшонда. марҳамат кадоми хонахари конкретна занг бизан қатъи бо муомила мекунад. дигар маълумоти пураш ходи соҳиби хона бигиред. хуб дӯстон, навори мо идома дорад. навори навбати як мошинаи пешниҳоди шумо мекунем. Opel Vectra A солаш 1995, аби мотори 1.8. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон. нақша 31,000 сомон мега, бо арзон мешавад. мошина состояниш хуба, 4 диска балон нав, балонош 80% мега, танировка ақибаш 4 моҳа мега, ҳуҷҷатош вуҷудага. марҳамат кадоми харидори конкретни номерош дар рӯи экран занг бо қад савдо мекунам. хуб дӯстон, аз навора то охиша тамошо кунем. як дуна лайки бепула дареғ надорам, лайки бепула бизанед, кадоме ки меҳмони подписака дилхоҳ хоната ҳатман дар комментария бинавис бародаро. хуб дӯстон, аз хонаи навбати мо бародар дар лесхози водникай шаҳри Хуҷанд. де комната хона 6 сотиқ замин, нақша 170,000 сомон мега. хачи хел дар сурат мебинед хона тайёр кардаги ремонтиш миёнаи ремонт надора. марҳамат кадоми хонахари конкретна занг бизад, дигар маълумотои праша айхеди ҳамин соҳиби хона бигӣ. ҳамин маълумот дорад ки ҳуҷҷатош 100% об свет ҳамаш пастаянка, кухни бания ҳам ҳайчи дора. марҳамат кадоми хонахари конкретна занг бизад, дигар маълумотои праша айхеди ҳамин соҳиби хона бигӣ. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. ҳаматон хоҳиш мекунам зери навор дар фикри андешахтона бинависед. ядунаи лайки бепула бизанед, кадоми меҳмони подписака хонаи навбати 4 комната хона 6 сотиқ замин. хона дар селхози водники шаҳри Хуҷанда. нақша 250,000 сомон мега ки бо арзон мешавад. марҳамат номери соҳибаш дар рӯи экран мемонам. кадоми хонахари конкретнаи занг бизан. хай состоянии хона чӣ хел мебинед, ремонтиш миёна, об свет ҳамаш пастаянка, ҳуҷҷатош 100%. занг бизан, дигар маълумоти праша айхеди соҳиби ҳамин хона бигӣ. подвалам дора мега. подвал чахчахи дар сурат мебинед. подвал мега ҳамаш 100% шароитош мега. марҳамат кадоми хонахари занг бизан. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 8 комната хона 4 сотиқ замин дайм. хона дар шаҳри ҳисор. нақша 350,000 сомон мега. марҳамат номери соҳибаша дар рӯи экран мемонам. дар ҷа соҳиби хона қай кадака хай хона аст, состояниш хуба, ремонтиш олӣ, хай олӣ яниса бигӯем миёна мешава. ҳамаи шароитош қад мегирӣ, об свет ҳамаш пастаянка, ҳуҷҷатоша мега 100%. хай марҳамат кадоми хонахари конкретна занг бизад, дигар маълумоти праша айхеди ҳамин соҳиби хона бигӣ бародаро. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. навори навбатӣ дар хонаи пешниҳоди шумо ки хона 2 комнатаи 2 сотиқ замина. хона нақша 320,000 сомон мега. хона дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ҳавлиш калона мега, дарахт парахт ҳама чӣ хел дора. хачи хел ки дар сурат мебинед, нишонато метам. болош маҳкам, об свет ҳамаш пастаянкай, ҳуҷҷатош мега 100%. харидори аниқ бошанга бия бо хая пешбина бо қатиш нарх наво мекунем. хай марҳамат кадоми хонахари конкретна пеш бо қат шахшах мекунем. ҳаматон хоҳиш мекунам дар зери навор фикри худтон бинависед. кадоме ки меҳмони подписака дили хомӯшӣ татман дар комментария бинавис бародаро. дилхоҳ хоната, дилхоҳ заминта, дилхоҳ квартира дар комментария бинавис. салом алейкум бародарои азизи ҷон, хуш омадем ба канали ма Фирдавс шоу. Production of Mehoni.
шербачо рӯзи 23 октябр соатҳои 7 ба вақти Москва, соатҳои 9 ба вақти Тоҷикистон финали бозии анами састафе. Лубой тад медонӣ ки ҳар як старта ман рӯзи финал ман мемонам. ба ҳам хотир дига чира ҷда дори шербача метавонӣ билетаи ҳозир харидорӣ кунӣ. Now you hear the back on me. Production Recording. Now you hear the back on me. Back on me on the beat. Production